курс имрӯза 1000 рубли русӣ баробар ба 156 сомон. дар навори имрӯза 12 мошини фурӯшӣ беҳтарин мошинои бародаро. Дастгири моро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед. шахсоне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман бародаро подписатсия кунед, колокольчика зер кунед, то ки якмин шуда видеои моро тамошо кунед. силкаи сарпараст меояд хебед мебошад, силкаш ҳама дар комментария мемону. ҳатман дароен дастгирӣ кунед. хто на яре регистрация кунед, тамом бозӣ ҳам накунед, мешава. Мегзарем ба видеои имрӯза. Мегзарем ба навори имрӯза. Бо диққат то охириша тамошо мекунем, то ки ай нархҳои мошинои фурӯшии имрӯза бохабар бошем. Якум мошини фурӯшӣ ВАЗ 21014 ки соли бароришаш 2005 солай. Объем мотораш 1.6 литрай. Коробка передачаш механикай. Сӯзишвориш бензин, газай, гази евро 4 задаги, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. Санбуфер 4 баллони нав ҳамаш қойдавӣ кардагай, маладёжни кардагай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри ваҳдатай ҳозир. нархша 23000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 147000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. дастгири моро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед. баъди видеоро тамошо кардан ҳатман фикротона дар комментария. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ Lexus RX 350 ки соли бароришаш 2004 солай. объем мотораш 3.3 литрай. коробка передачаш автоматикай. сӯзишвориш бензин, газай. 6 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. 6 моҳ тонировка. пробегаш 1111 пробег дорад бародаро. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Қурғонтепа, яъне шаҳри Бохтар. нархша 95000 сомон гуфтесай. бо савдо мешавад. бо рубли ҳозира гардонем 613000 рубли русӣ мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. сеюм мошини фурӯшӣ Hyundai Sonata соли бароришаш 2010 солай. объем мотораш 2 литрай. коробка передачаш автоматикай. сӯзишвориш танҳо бензинай. 7 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. мултирулай. салонаш полни кожаи сиёҳай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Турсунзода. нархша 77000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 493000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. чорум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2107 соли бароришаш 2004 солай. объем мотораш 1.6 литрай. коробка передачаш механикай. сӯзишвориш танҳо бензинай. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. яксола ҳуҷҷат дорад. яксола тонировка. 4 баллони нав задагиай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 13000 сомон. ҷой сумгириша мегап, дигар савдо намешавад. бо рубли ҳозира гардонем 83000 рубли русӣ мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред. видеонавор агар ба шумо маъқул шуда бошад бародаро, ба дӯстонатон равон кунед. дар имо, ватсап, одноклассикотон поделитсия кунед, то ки кори мо пеш рава. мо видеои нав ба нав пешкаши шумо кунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Opel Hatchback ки соли бароришаш 1996 ай. объем мотораш 1.6 литрай. коробка передачаш механикай. сӯзишвориш бензин, газай. 5 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. 4 баллони нав задагӣ. кондитсионер дорад. кондитсионераш кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 28000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 176000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред.
шашум мошини фурӯшии Opel Vectra Bechka ки соли бароришаш 2001 солае. Объем мотораш 2.2 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин газай, мултирулай, климат контрол, кондисионер ҳамаш 100% кор мекунад. 8 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, 8 моҳ танировка. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 55,000 сомон гуфтесай, бо рубли ҳозира гардонем 355,000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. номерошон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. дар видео лайк монед бародаро. фикротона баъди видеоро тамошо кунанд ҳатман дар комментария нависен. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшии Toyota Camry 2 ки соли бароришаш 2007 солай. объем мотораш 2.4 литрай, коробка передачаш автоматикай, сӯзишвориш танҳо бензинай. пробегаш 12345 километр гаштагиай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. комфортни мошинай, салон полни кожаи сиёҳай. нархша 98,000 сомон гуфтесай, бо рубли ҳозира гардонем 632,000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. номерошон дар рӯи экран. марҳамат занг занед, бо қатъи соҳибаш маслиҳат кунед, бо савдо кунем бародаро. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшии Mercedes C-K ки соли бароришаш 1995 солае. объем мотораш 2 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин газай. 1 сола ҳуҷҷат дорад, 1 сола танировка, монитор, задни камера ҳамаш қоидави кардагиа. мошина молодёжне кардагиа. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 55,000 сомон гуфтесай, бо савдо мешавад. бо рубли ҳозира гардонем 354,000 рубли русӣ мешавад. номерошон дар рӯи экран. марҳамат занг занед. нӯҳум мошини фурӯшӣ Lada Priora соли бароришаш 2008 солай. объем мотораш 1.6 коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин газай. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин ягон камбудӣ надорад, 4 баллони нав задагиай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархша 35,000 сомон гуфтесай, бо савдо мешавад. бо рубли ҳозира гардонем 224,000 рубли русӣ мешавад. номерошон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. даҳум мошини фурӯшӣ Opel Sedan ки соли бароришаш 1996. объем мотораш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин газай. 9 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. 4 баллони нав задагиай, нав мотор кардагиай, аккумулятори нав задагиай. мошин ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дар шаҳри Душанбе ҳозир. нархша 29,000 сомон гуфтесай, бо рубли ҳозира гардонем 186,000 рубли русӣ мешавад. бо савдо карда мешавад. номерошон барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат занг занед. ёздаҳум мошини фурӯшӣ Toyota Corolla 1 соли бароришаш 2007 солае. объем мотораш 1.3 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин газай. 1 сола ҳуҷҷат дорад. монитор, задни камера ҳамаша дорад. ҳамаш кор мекунад.
4 балони навзадагиаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар нархша 64 000 сомон. Гуфтесай бо рубли ҳозира гардонем 410 000 рубли русӣ мешавад. Бо савдо ҳам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред. 12 мошини фурӯшӣ BMW Ptёрка серис соли бароришаш 2002 солай. Объем мотораш 2.5 литрай. Коробка передачаш автоматикай. сӯзишвориш бензин газай. 10 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. 10 моҳ танировка. мошина ай вагон гирифтагиан як дист гаштагиай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд нархша 63 000 сомон. гуфтесай бо рубли ҳозира гардонем 404 000 рубли русӣ мешавад. бо савдо карда мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. хайр бародаро, то охири видео моро касе ҳамроҳӣ кардаи раҳмат. то видеои оянда бародаро.